来躺着你拎拎弄。哦。Ҳамада салом алейкум бардора, қарор дорем дар канали SM Шарипов ва ма автори канал Муҳаммад Шарипов. Имрӯз бояд дига видео мебаромад. Видеое ки ма аллакай пешакӣ сиёмка кардагим ва монтажшам қариб ки бо охир расида, бояд ба ҷои и видео ӯ мебаромад, лекин ма ӯро партофта натонистам ба хотири оне ки видеое ки ҳоло ма дар бораш гап мезанам хеле ҳам видеои ғамнокай ва даҳшатнокай. Ав видеое ки ман бояд мепартофтам вай дар байнош шӯхиву ҳазл дора. Мақсад дар и трагедияе ки айни замон гузаштаестай просто намешид ҳамин рӯз ҳамин видеоро партофта. Дар ин видео пешакӣ ҳамчун автори канал Муҳаммад Шарипов дар ҳама гуфтаистам ки дар ин видео реклама намешава. Касе ки реклама гирифтагӣ буд видеои ояндаро интизор шен. Ягон одаме ки агар якум бор омада боша канали ма подписатся набоша, подписатся накунем ба хотири ҳамин видео шида, штоби ки ҳамин видео ягон хел ба ма фоида ё ин ки ягон ба фоидаи ма нашава ҳамин видео. Ма ин видеода мехоҳам ҳолата бафаҳмонам чӣ қадаре ки метонам ва яда гуфтаниҳои хидмат дорам ки ман бояд дар оиди ҳамин кор ма бугум. ҳама тикка пора шуда. ва ин видеоро маро дар телеграм каналам партофтан тамошобино бародаро. Вақте ки дигаро обсуждат мекунанд, дигар бародаро бо даличкаи ман мепурсанд ки ака фаҳмон ку чӣ гап шидагия. Бародаро ман дар Великобритания қарор дорам, шумо дар Тоҷикистонен, ин ҳолат дар Кулоб шидагия. Шумо аз ман хубтар медонед, лекин то чанд қадариша ки ман медонам ҳоло ба шумо гап мезанам ва як муроҷиат ба ҳамон одамое ки дар ҷои ҳодиса будан ё ин ки аз ҳамин территориян агар ки бошен, ссилкаи телеграм канала ва личкаи хидмама дар комментария мемонам. Бидроен бинависен, маълумоти пурраро роӣ кунен барои он хотире ки официална маълумоти ин ҳодиса ҳоло набаромадай. вазорат гуфтааст ки зарари ҷонӣ ва молӣ сабт шудааст, вале омори дақиқи захмиёну қурбониёнро зикр накардааст. ира зуд расследванӣ кардан намешава барои он хотире ки тафтишот хеле ҳам калон дар ҷа мерава ва ними авлодои ма ними зиёдаш дар ҳамин территория зиндагӣ мекунанд. То Кулобу, Восеу, Тугараку ҳама ҳамин территорияҳо бигем ҳамин минтақа ними авлоди ма дар ҳамин территориянд. ва ма дар як положение иштагим ки хидм рум намешава ки занг бизанам айваё пурсам ки чӣ гапай барои он хотире ки шумо видеоро тамошо кунед. вақте ки мара видеоро дар канал дар телеграм канал роӣ кардан, ман аввал беззвук тамошо кардам. хиёлам ки ягон катастрофа, ягон мақсад Москвада ягон беспилотники дига омадагия задагия, ягон корбори шидагия, ягон аварӣ дар уҷа шидагия. вақте ки звука мондум ки овозои тоҷикӣ баромадаестай, ва фаҳмидам ки Тоҷикистонай дар Кулоб ин кор рух мета. рӯзе ки ҳамин видеоро сабт кардаистам, ҳамин рӯз, яъне ки шоми 6 ҳаштмоҳагӣ 2023. ин видеоро шумо кай тамошо мекунед номаълум ва то ҳамин вақти сабти видеоро чӣ маълумотиш ки акай аниқ ҳастай дар ин видео ҳоло ма мегум тамошо мекунем. кадроира ки ба дасти мо то ин рӯза афтид ва маълумоти бештар агар ки шумо бидонен бинависен дар телеграм. мумкине ки баъдан ҳама чиша бифаҳмонем, лекин ҳолат дар чиво ҳолати даҳшатнокае, дар чиво ҳолати чие ки мо дар канал ҳолатҳои даҳшатнока сиёмка мекунем, лекин бе ягон ташвиш, як ташвиш мекаши одам айно ба ин дараҷа не. дар иҷа мисол ҳамзаминои Хитай мумкине ки дар ин дурӯ хеш таврои худ боша. агар ҳоли шумо видеоро тамошо мекунен, як фураи калон дар кадр дида мешавад ки як мошина мезана, баъди ӯ мошин танген истодагиай, баъдан палбомо ки тангенам задагиай ва даҳшаташ чие ки номаълумае ки дар раҳ чанд каси дигара мумкин ки зада рафтагӣ, пахш карда рафтагӣ боша ва охирон мерава. чӣ хеле ки дар кадр шумо мебинед дар як бино мезана, мегӯянд тасдиқи оне ки дар бино бархӯрдагиай, шумо метонем ки дар видео бинем ки бинои чапа шудагиай ва дар аслан бардора вақте ки
хабара пура наган фикр мекунӣ ки ин ягон натиҷаи ягон моддаи таркандае ки ягон таркиши калон ба вуқӯъ омада ё ин ки ягон заминларзаи калон шудагӣ як катастрофаи калон, лекин бародаро ин як фурае ва мувофиқи якум хабарое ки аллакай ҳастай дар инҷа мегӯянд ки фура тормузош нақабидае. Бародаро, ман як гап гуфтаним, албатта ки пеш аз ҳама шахсое ки дар ҳамин ҳодиса осеб дидагиян ва шахсое ки аллакай ҷон бохтан, кадро хеле ҳам дар жостки ибадам ҳастан. Бародаро, ман жосткиша дар YouTube монда наметавонам, барое ки ин видео рози ман монум жосткиша просто YouTube маҳкам мекуна видеора дар ҳамун телеграм каналае ки бародаро роӣ кардагиян. Хубаш тамошо накунед лучи. Ихе мегум хубтараш. Лекин чира гуфтанем ки слишком жостки ибадай кӯтоҳ. Аллоҳ ҷошуна ҷаннат куна одамое ки ҷон додан дар ин кор ва наздикои ӯода сабр буда барои ин хел даҳшате ки дар болошон омад. Безебии ин ҳодиса дар чие? Мисол бисёр одамо мегӯянд дар дигар ҷо ҷанг рафтеста, одамо мурдеста, ҳазор одамо. Бародаро, дар инҷа гапае ки вақти ҷанг да ё ки ягон чида одамо панияд ки чӣ гап мешава, ҳама кор асоз на ё ин ки хеле ними одам яки дигариш мебарад, солдатаи худаш мерава. Дар инҷа бародаро, ин кори ҳастае ки ту аи кор наметонисти ягон хелхта защитит кунӣ, яъне ки ҳамон одамое ки дар ҳамин ҳолат афтидагиян ягон хел наметонистанд ки худшона ҳифз кунанд аз ин ҳодиса, барои он хотире ки чӣ хеле шумо дар видео мебинед, чанд қадариша ки ман нишон дода метавонам дар YouTube канал мебинед, шумо ҳеҷ ка аҷдад карда наметавонед ки дар уҷа камаз пайдо мешава, дулан пайдо мешава ва мошини одаморо пахш карда мегзана мерава. Барои он хотире ки хеле ҳам ба суръати баланд омадеста. Ҳоло мо тамошо мекунем як кадри дигаре ки сабт карда шудагияи ҳамин ҳодиса, яъне ки омадан, яъне ки то ин вақт агар тамошо мекунед ҷои ҳодисаро ҳеҷ вақт боварӣ намеояд ки садамаи мошинае. Лекин вақте ки мо кадра тамошо мекунем чӣ хеле ки фур омадеста, фура меоя, яъне ки фурра мо суръатша мебинем. Обычно мошиное ки гузаштесиян дар ҳамин территорияи раҳе ки мисол мошино рафтесиян, виднае ки чӣ хел пункти ҳастае ки ходи мошино нормални масад свободни бачем ин мошино муқоиса кардан баъдан скорости суръати ҳаракати фурра фаҳмида мешавад чӣ хел тез омадагия. Ва одамое ки мегӯянд дар инҷа тормузош нақабидай, бародаро, аз ҷои техникӣ ман як гап мегӯм. Вақте ки мошина ту бисёр ба суръати баланд ҳай мекунӣ, ту тормуза бисёр истифода мебарӣ. Яъне ки ба суръати баланд агар ҳай кардӣ, бисёр манёврҳои дар раҳ мекунӣ ки тормуз бисёр истифода мешавад. Ва дар ҳоле ки суръат баландай, тормуз ҳамун системаи тармазноида нагрузка мешавад ва ӯ гарм мешавад ва мешавад ҳолате ки намеқапад дига баъд. Яъне ки дар инҷа ман фикр намекунам ки инҷа причина тормуз шудагия. Инҷа причина тез ҳай кардан шудагия ки ҳам тез ҳай кардан оқибат ба причинаи тормузо оварда расондагия ки уҷа тормузо дига майли тормузо агар нақабидаам боша ба ин суръате ки омадеста буд, дар ҳамин моментш агар тормузам ки кунӣ ягон чи ёрдам наметавад, барое ки медонед ки чанд тоннаи дулан. Албатта маълумоти пурраш официалнаш вақте ки бароя ҳамаро муайян кунанд, бо мо дар бораш гап мезанем ва ман фикр мекунам ки сари чамбарак ё ин ки ягон одами нӯшидагӣ будай, ё ин ки ягон навшофирай, ягон ҷавоне ҳастае ки таҷрибаи ронандагӣ надора. Як гап гуфтаним ки ҳамин коре ки мо дидем ба ҳамин суръат дулан омадестай, ин айрӯи ақл нест. Ба кадом фикр вақте ту мошина меронӣ, дар вақти рондан ту бояд тармазнои дистансията расчёт бигирӣ. Яъне ки дар вақти автошкола агар шумо хондагӣ бошен, ҳар як суръати муайян ба худаш дистансияи тормузӣ дорад. Яъне ки аз рӯи 100 рафтеса бошӣ, вақте ки полни тормуз кунӣ, мошин чанд қадар дига шакида мерава. Айрӯи 20 бошӣ, чанд қадр мерава. Айрӯи 200 бошӣ, тормуз кунӣ, чӣ хеле гап мешава. ҳамаи ҳамира шофёр бояд бидонад ва барои ҳамие ки дар ҳар ҷо, ҳар территорияи раҳда ҳар гуна суръати ҳаракаткунӣ муайян карда шудагия. Мисол дар шоҳроҳ баланда, дар байни кӯчаву шаҳр пастарае. Барои чӣ хотир ки монеа метавонад ки внезапно барояд ва ту успед намекунӣ манъ карданда дар скорости агар баланд бошӣ, барое ки агар манъам кунӣ шакида мезанад. Ва ман наметавонам фаҳмида онире ки барои чӣ ин одам дар чунин роҳ ба чунин суръат омадааст ва ба мошини боркаш ки тамоман ин номумкин аст. ай куҷои хеле разгом гирифтагия. Албатта тамоми ҳамаи коро маълум мешавад баъде ки расследванӣ мекунанд ва шумораи одамое ки дар инҷа ҷабр дидагиянд ва вафот кардагиянд, чӣ хеле ки шоҳидо мегӯянд, хеле ҳам зиёдае дар
таги ҳамин видео дар телеграм канали ма бачаҳо нависонда истиянд. Но аниқша ҳеҷ кас намедона. Аниқш баъди тафтишот маълум мешава. Шахсияти и одами дардуланбудагиам маълум мешава ва мумкине ки дар аслша мо бифаҳмем агар ки ягон чиш пинҳон нашава бо. бисёр видеои даҳшатнок, бисёр ҳолатҳои страшни, бисёр дар бораи ҷангу дигар дар чизо ман дар канал кардагим зиёда аз 600 видео чунчантай, лекин ҳама одамай, ҳама офаридагорш як алоҳай, лекин и боли реалистични, боли даҳшатноктар, боли хеле сахттар мерасада дар одам. То ҳамин вақт ма дар телеграм канал беғарз аз оне ки Аллоҳ раҳматшон кунад, дига ягон гапи лишни нагуфтам ва гапҳои ма дар видео гуфтам ва ҳамин видеоро мепартом дар телеграм. Бародарое ки пурсиден айма, яъне ки ман инқадар маълумот медонам, ман гуфтам амира ва аз худам чӣ гуфтанем дар ҳамин бора, дар ҳамин мавзӯъ дар охирони видео. Бародаро, ин ҳам аз як ҷиҳат, бале ман намегум ки мисол мурданшон кори хуб шиди, хеле не, астағфируллоҳ, хеле гап не. Просто ман онира гуфтаистам ки ҳамин кор гарчанде ки даҳшатай, трагедияй ба дига одамои зинда, ба дига одамои солим як дарси хеле ҳам хуб метавона расона. Якумаш дар худи шафёрое ки дар назди дулан истодан. Аз кори ино дигарода дарс мешава. Албатта ман медонам ки насибай, худованд ки насибта бикашад, ягон кор кардан наметавонӣ, лекин эҳтиёт меган, эҳтиётам кардан дар корай. Чиша ман мехостам дар ҳамин ҷа бигум, аз ҳама дар дарси зура чӣ мо метавонем ҳамин биём биомӯзем ба худмон, чӣ хеле ки ба мисли мазор рафтан, қабристон рафтан, зиёрат кардан, ҳамин ба мо чира нишон метаҳад? Онира ки мо дар ҳаёт абадӣ нестем, як рӯз на як рӯз ба ҳамин оромгоҳ мо ҳам меоем ва тракам тараки хеле лаҷомта мекаша. Ин кора дидан просто тасаввур кунем ки ҳамин одамое ки дар зери чархи ҳамин мошин мондан, оё ҳамо медонистанд ки ҳамин вақт, ҳамин рӯз охирон нафаси ӯай. як кас саростима мумкин аз назди зану фарзандаш рафтагӣ боша ки нон харидан, ягон кас наоборот, ягон зан ба назди шавҳараш ё ки ягон кӯдак ба назди падару модараш, ягон кас дер боз надидиян хонашон, падараш мумкин аз ягон муҳоҷират омада ё ки модараш ё ки писараш ва ба наздаш равонай нодида ҷон метаҳад. Чира ма гуфтанем? Яъне ки ҳеҷ вақт дар ҳаёт 100% нақша кашида наметавонем. бале мо бояд нақша бикашем, бидонем асҳозна ки мо бояд чӣ кор бикунем, барои ки бенақша намешава. Но гарантия ҳеҷ вақт дода намешава. Чӣ хеле ба мисли одамое мегӯянд ки мақсад ма пиршам баъд фалон кора мекунам, ё ин ки ма 50 солашам баъд фалон кора мекунам, 40 солашам баъд фалон кора мекунам. ҳамин гап хатое. Ягон каси мо намедонем ки мо вообще чанд сола мешем дар бораи оне ки ӯ кора мекунӣ ё ки намекунӣ, иш ӯ тараф беста. Ҳамада хайр.